Салом, бинандагони азиз. Шумо барномаи Ахбори Озодиро дар пахши мустақим тамошо доред. Хабарҳои нави Тоҷикистону ҷаҳон давоми 15 дақиқа дар ин барнома нашр хоҳад шуд. Дар аввал сархати мавзӯи имрӯз, 25 ноябр. Дар вилояти Москав муҳоҷиршикор дар хобгоҳе бо боздошти даҳо мардони тоҷику узбек анҷом ёфт. Мақомоти рус мегӯянд, аз аввали сол дар Русия зиёда аз 200 рейд гузаронида шудааст. Зане, ки духтари ноболиғро ба худкушӣ расонд, аз озодӣ маҳрум гашт. Модари қурбонӣ гуфт, ҳақ ба ҳақдор расид. Ба хондан медаромадагӣ буд, ҳама ҳуҷҷатҳояш тайёр буд, ба имтиҳонҳояш тайёрӣ медид ва худашро овехтанаш дар хаёлаш ҳам набуд. Ва кай сагкушӣ дар Тоҷикистон хотима меёбад? Танҳо дар Кӯлоб наздики 600 саг соҳиби асноди расмӣ шудааст. Ҳар як шаҳрвандеро, ки мо агар сагша имдору гузарем, ҳатман паспортизатсия, шаҳодатномаша метиҳем. Субҳи барвақти рӯзи 24 ноябр нерӯҳои амниятӣ ба хостели «Цитрон», воқеъ дар вилояти Москав, меҳмон шуданд. Ба гуфтаи муҳоҷирон, дар ин хобгоҳ асосан зодагони Тоҷикистону Ӯзбекистон, ки дар бозори Фудсити ва сохтумонҳо кор мекунанд, ба сар мебаранд. Ҳамсӯҳбатони Радиои Озодӣ гуфтанд, ба фарқ аз рейдҳои гузашта, ин бор танҳо мардонро барои тафтиш ба шӯъбаи полис бурданд. Пойгоҳи хабарии Фонтанка аз қавли Алексей Гасак, як масъули Вазорати корҳои дохилӣ, навиштааст, ки аз аввали сол дар Русия дар ҷои иқомат ва кори муҳоҷирон, аз ҷумла бозорҳо, сохтумонҳо, марказҳои савдо, меҳмонхонаву хобгоҳҳо, беш аз 200 санҷиш гузаронида шудааст. Ҳамчунин дар соли ҷорӣ вуруди зиёда аз 160 ҳазор хориҷӣ ба ин кишвар манъ гардидааст. Алексей Гасак гуфтааст, ҳудуди 3000 хориҷие, ки вурудашон ба Русия манъ буд, бо иваз кардани ному насаб кӯшиш намуданд дубора ба Русия ворид шаванд. Тибқи ҳисоби лоиҳаи Дума Бинго, аз соли 2021 ин ҷониб Думаи давлатӣ 73 қонуни зидди муҳоҷиратро баррасӣ кардааст. Зиёда аз нисфи ин ташаббусҳо, яъне 38тои он, баъд аз ҳамлаи террористии Крокус Сити Ҳолл дар соли 2024, вақте ки Думаи давлатӣ бо дастури Владимир Путин пурзур кардани қонунгузории муҳоҷиратро пеш гирифт, матраҳ гардид. Қазияи марги як духтари ноболиғ дар ноҳияи Спитамен бо ҳабси модари дӯстписараш анҷом ёфт. Мақомоти додгоҳӣ Азиза Устобобоеваро барои қасд ба ҷони худ кардани Суғдиёна Тоҷибоеваи 16сола муҷрим шинохт. Ин қазия аз робитаи ошиқонаи писари ноболиғи Устобобоева манша гирифтааст. Радиои Озодӣ қаблан дар ин бора гузориш таҳия карда буд ва ҳоло Фарзон Муҳаммадӣ бо тафсилоти бештари ин мавзӯъ. Азиза Устобобоева, сокини ноҳияи Спитаменро бо гуноҳи ба марг расондани дӯстдухтари писараш Суғдиёна Тоҷибоеви 16сола ба 5 сол зиндони низомаш сангин маҳкум карданд. Ҳукмро додгоҳи ноҳия рӯзи 20 ноябр содир кард ва Радиои Озодӣ дар ин бора аз манбаъҳояш хабар ёфт. Устобобоеваро ҳафтаи гузашта аз толори додгоҳ ба боздоштгоҳ бурданд. Вай то он замон дар озодӣ буд. Маълум нест, худи ӯ дар мурофиаҳо чӣ гуфтааст. Пайвандон, аз ҷумла бародару фарзандонаш, рӯзи 25 ноябр нахостанд, ки дар ин бора бо хабарнигори Радиои Озодӣ суҳбат кунанд. Вай вакили мудофеъ ҳам надоштааст. Чанд узви хонаводаи Тоҷибоевҳо гуфтанд, ки аз ҳукм розианд. Як манбаи Радиои Озодӣ дар додгоҳи вилояти Суғд гуфт, ҳукм ҳанӯз ба иҷро надаромадааст ва агар ҷонибҳо шикоят кунанд, эҳтимол ҳукм бозбинӣ гардад. Баҳси ду оила аз он ҷо сар зад, ки моҳи июни имсол тани беҷону овезони Суғдиёна Тоҷибоеваро аз оғил ёфтанд. Ӯ дар синфи нуҳум мехонд ва ба қавли наздиконаш ҳамон рӯз бояд дар мактаб имтиҳон месупурд. Наздикони Суғдиёна аз он сабаб модари дӯстписараш Азиза Устобобоевро дар худкушӣ гунаҳкор медонанд, ки гӯё ӯ чанд рӯз пеш аз худкушӣ наврасро истинтоқ карда, ба навор гирифтааст. Mani o'g'limga nimaga yozding? Nimaga mani o'g'lim bilan yaxshi ko'rishasan? Чаро ба писари ман навиштӣ? Чаро бо писарам ишқварзӣ мекунӣ? Ман туро шарманда мекунам, ба прокуратура менависам, гуфта, доду вой кардааст. Духтари ман тарсидааст. Духтари худашро беҳуда меовехтагӣ набуд, ба хондан медаромадагӣ буд, ҳама ҳуҷҷатҳояш тайёр буд, ба имтиҳонҳояш тайёрӣ медид ва худашро овехтанаш дар хаёлаш ҳам набуд. Дар ҳоле ки мақомот ва пайвандони Суғдиёна Тоҷибоева ин занро барои ба худовезӣ расондани духтари наврас гунаҳкор донистаанд, худи ӯ пештар дар суҳбати бидуни микрофон бо Радиои Озодӣ гуфта буд, вазъият он тавре нест, ки даъвогарон тасвир мекунанд. Вай гуфта буд, танҳо мехост аз оқибатҳои эҳтимолии ногуворе, ки дар пайи ошиқии писараш бо духтари наврас пеш биёяд, ҷилавгирӣ намояд. Бар асоси омори Додситонии кулли Тоҷикистон, дар соли 2024 259 зану духтар худкушӣ ё қасд ба ҷони худ карданд. Дар байни онҳо ноболиғон низ ҳастанд. Равоншиносон сабаби чунин ҳодисаҳоро беэътиноии волидон ба эҳсоси наврасон ва надонистани тарзи муомила бо онҳо дар айёми ҳассоси зиндагӣ медонанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Спитамен. Марк Рутте, дабири кулли паймони низомии НАТО, гуфт, тарҳи пешниҳодии Амрико дар бораи хатми ҷанг дар Украина кӯмак намудааст, ки Вашингтон ва Киев дар ин масъала ба пеш ҳаракат кунанд. Рӯзи 24 ноябр дар суҳбат бо Радиои Озодӣ дар шаҳри Брюссел гуфт, музокироти ҳайатҳои Украина ва Амрико дар шаҳри Женева дар рӯзҳои истироҳати гузашта бисёр муваффақ буданд. Дар суҳбат бо Марк Рутте, хабарнигори Радиои Озодӣ нахуст аз ӯ пурсид, ки оё тарҳи 28 бандии сулҳ ба назари шумо заминаи хубе барои барқарории сулҳ дар Украина ҳаст? Баъзе аз нукот бояд ба таври возеҳ баррасӣ шаванд, вале он чӣ ки мо дар музокироти Женева дидем, як асос шуд, ки Украинаву Амрикоро барои ҳаракат ба самти пеш наздик сохт. Албатта, кори зиёде ҳаст, ки бояд анҷом шаванд, вале ҳайати украинӣ ва ҳайати амрикоӣ гуфтугӯи бисёр босамаре доштанд. Ман дар бораи ҳар хатти ин тарҳ шарҳ намедиҳам, вале он ҳамчун асос ба ҳадафи худ расид, ки ду тарафро ба муколамаи воқеӣ раҳнамун кунад. Суоли дигар аз дабири кулли НАТО ин буд, ки оё ӯ ҳам мисли дигар шарикони Украина дар масъалаи кӯҳиши нерӯҳои Украина ва вогузории қисмате аз қаламравҳояш ба Русия нигарон мебошад? Дигарбора мегӯям, ки ман ҳар хатти тарҳро шарҳ намедиҳам ва иҷозаи гуфтани ҳар чизеро, ки аз музокироти дирӯза шунидам, надорам. Албатта, ин баррасиҳо ҳоло ниҳоӣ нашуданд. Амрикоиҳо ва украиниҳо баррасиҳоро идома медиҳанд, аммо дар ин масъала мо назари возеҳ дорем ва дар ин ҷо ман бо ҳадафи ниҳоии раиси ҷумҳури Амрико мувофиқ ҳастам. Ҳадафи ниҳоӣ, ки Доналд Трамп аз моҳи феврал сари он кор мекунад, Украинаи мустақилӣ дар ҳоли пешрафт, кишвари қавӣ аст, ки дигар Русия ба он ҳамла намекунад. Ҳамаи мо барои ҳамин кӯшиш дорем. Ҳамкори мо аз Марк Рутте ҳамчунин пурсид, ки оё Украинаву шариконаш дар НАТО метавонанд ба Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, бовар кунанд, ки дигар ба Украина ҳамла намекунад. Медонед, ман вақте нахуствазири Ҳолланд будам, бо Путин кор кардам то замоне, ки моҳи майи соли 2014 ба Қрим ҳамла кард. Шояд ман ё каси дигар ба шумо гуфта бошад, ман дигар барои дарки ин мард саъй накардам, вале як чизро ба таври кул дар бораи русҳо ва шахсан Путин медонам: ҳар вақт шумо ба созише даст ёфтед, бояд мутмаин бошед, ки ба нафъи вай аст. Аз ин рӯ бисёр муҳим аст, ки ҳар гоҳ созиши сулҳ дар Украина ҳосил шавад, ӯ ҳаргиз дигарбора талош накунад. Агар ӯ бидонад, ки оқибатҳои талоши таҷовузи дигарбора ба Украина барояш харобиовар мешаванд, вай ин корро намекунад. Албатта, дар сурати ҳосил шудани созиши дарозмуддати оташбас ва ё беҳтараш созиши сулҳ. Суҳбати Марк Рутте, дабири кулли паймони низомии НАТО буд. Тарҳи 28 бандии пешниҳодии Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, аз ҷумла пешбинӣ мекард, ки Украина бояд қисматҳое аз қаламравҳояшро дар ихтиёри Русия гузорад ва артиши хурду аслиҳаи камтар дошта бошад. Дар ҳамин ҳол, теъдоди қурбониёни ҳамлаи Русия ба шаҳри Киев, пойтахти Украина, ба 6 нафар расидааст. Бахши украинии Радиои Аврупои Озод Радиои Озодӣ навишт, ки ҳамла шаби 25 ноябр аз ҳаво сурат гирифт. Виталий Кличко, шаҳрдори Киев, дар бораи бистарӣ шудани 9 нафар, аз ҷумла як кӯдак ва 3 калонсол, хабар дод. Ба гуфтаи шаҳрдор, эҳтимол баъзе аз одамон дар зери вайронаҳо як бинои харобшуда дар ноҳияи Святошинский монда бошанд. Мақомот аз қатъи нерӯи барқ ва об дар баъзе аз гӯшаҳои Киев хабар доданд. Шумо барномаи Ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Дар вилояти Хатлон барои кам кардани шумораи сагҳои дайду барои онҳо шиноснома медиҳанд. Ба гуфтаи мақомот, то ин дам садҳо саг соҳиби ҳуҷҷат шудаанд ва ҳамин тавр даҳҳо саги дигарро барои эмин нигоҳ доштан аз бемории хатарноки ҳорӣ ваксина заданд. Бо ин вуҷуд масъалаи сагҳои дайду дар ин минтақа доғ боқӣ мемонад. Ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода дар ин бора маълумоти бештар дорад, ки гузориши ӯро ҳамроҳ мебинем. Ин сокини ноҳияи Восеъ ба саги навзодаш, ки зоти олмонист, шиноснома гирифтааст. Назар мегӯяд, дар шиноснома на фақат маълумот дар бораи саг, балки доруҳои гирифтааш ҳам дарҷ мешавад. Дар 2 моҳагӣ, 6 моҳагӣ, яксолагӣ ҳамин хел укол дорад. Бояд ҳамин укола бигзаронӣ. Уколи ҳамин чӣ доранд, ина мегзаронӣ. Ай 5 моҳагӣ, 6 моҳагӣ дарса сар мекунӣ. Ҳоло монанди ин ба 578 саг дар минтақаи Кӯлоб шиноснома додаанд, аммо мақомот нагуфтанд, ки шумораи бештари сагҳои соҳиби шиноснома ба кадом шаҳр ё ноҳия рост меояд. Мо вақте ки шиноснома метиҳем, дар шиноснома ба қайд мегирем, ки кай эмдору гузарондагия, кадом намуди пешгириҳои дигар намуди касалиҳо, уҷа кирмай бигзор, ина чесоткай, балову батарша. Ҳар як шаҳрвандеро, ки мо агар сагша эмдору гузарем, ҳатман паспортизатсия, шаҳодатномаша метиҳем, ки кафолат метиҳем, ки мо ҳамин эмдоруро гузарондагием. Як бор не, ду маротиба мегузаронем. Дар айни замон, ба иттилои расмӣ, теъдоди сагҳои дайду дар минтақаи Кӯлоб дар ҳоли афзудан аст. Бештари онҳо дар шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Восеъ ҷойгир шудаанд. Зиёда 800 нафар мо дар общий бигирем, агар дар минтақа ба қайд гирифтагем, ки саг газидаашоно мо назората бурдагием, не ки касали ҳорӣ ба қайд гирифтагӣ нест. Ҳамлаи сагҳои оворагард ба одамон дар минтақаҳои Тоҷикистон ҳар сари чанд вақт мушоҳида мешавад. Бо вуҷуди баъзе мухолифатҳо, чанд сол ин ҷониб дар гӯшаҳои кишвар безараргардонӣ ё куштани сагҳои дайду идома дорад. Масъулон эътироф мекунанд, ки ҷой ва имконияти нигоҳбини сагҳои оворагардро надоранд. Дар гузашта ин амал боис ба танқиди дӯстдорони ҷонварон шуда буд. Рӯзи душанбе яке аз машҳуртарин ҳунармандони Болливуд Дхармендра Деол дар синни 89 солагӣ даргузашт. Расонаҳои маҳаллии Ҳиндустон иттилоъ медиҳанд, ки ин ҳунарманд моҳҳои ахир бемор буд ва дар хонааш вафот кардааст. Ҳамкорам Хиромон Бақозода мавзӯъро идома медиҳад. Дхармендра Деол дар камаш 300 филми ҳиндӣ нақшҳои қаҳрамонӣ офаридааст. Ӯ ду ҳамсар ва шаш фарзанд дошт. Дар филми «Алибобо ва 40 роҳзан», ки солҳои 80-уми асри гузашта дар Ҳиндустон, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон наворбардорӣ шудааст, нақши қаҳрамони асосӣ Алибобо ва ҳамсараш Ҳема Малини нақши Марҷонаро бозиданд. Наздикони Дхармендра маросими ҷамъиятии видо бо ҳунармандро ташкил накарданд, вале афроди шинохта ва аз ҷумла ситораи синамои ҳиндӣ ва ҳампаймони Дхармендра Амитабх Бачан дирӯз дар маҳаллаи Ҷуҳуи шаҳри Мумбай бо ӯ видо намуданд. Дхармендра соли 1935 дар Панҷоб ба дунё омада, баъди пирӯзиаш дар як озмуни синамои ҷавонон дар соли 1960 ба Мумбай кӯч баста, тӯли 60 соли гузашта дар садҳо филми маъруфи ҳиндӣ қаҳрамони мусбат, ҷавони ошиқ, инсони хуб ва ҳатто ролҳои ҳаҷвӣ офарида, ҳунарманди машҳуртарини давр ба шумор мерафт. Соли 1975 Дхармендра дар филми «Шулай», ки дар Тоҷикистон бо номи «Қассос ва қонун» маъруф аст, ҳамроҳ бо Амитабх Бачан нақши ду дӯсти ҳақиқатҷӯйро бозиданд. Ин филм ҳамчун намунаи фарҳанги ҳиндӣ эътироф шудааст. Ҳамсари аввали Дхармендра Пракаш Каур мебошад. Онҳо пеш аз шӯҳратёр шудани Дхармендра издивоҷ карда буданд. Соли 1980 Дхармендра бидуни талоқи ҳамсараш бори дуюм ва ин дафъа бо Ҳема Малини издивоҷ кард. Дхармендра дар солҳои 2004-2009 вакили мардумӣ ҳам будааст. Сарвазири Ҳиндустон Нарендра Моди ба аҳли оила ва наздикони Дхармендра ҳамдардӣ иброз доштааст. Дӯстони меҳрубон, Ахбори Озодӣ ба поён расид, вале тафсилот ва хабарҳои нави дигарро шумо ҳар вақте фурсат доштед, метавонед дар сомонаи озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Ютубу Инстаграм, Фейсбуку Телеграм ва Тиктоку Икс пайдо намоед. Худро эҳтиёт кунед, азизон, ва Худо нигаҳбони ҳар якатон.